салом бинандагони гиромӣ, хуш омадед ба шабакаи мо имрӯз шуморо бо якчанд хабарҳо оиди муҳоҷират ошно месозем. қарори ихроҷи беш аз 300 муҳоҷири тоҷик дар Русия содир шуд. масъулони вазорати меҳнат, муҳоҷират ва шуғли аҳолии Тоҷикистон гуфтанд, ки қарори ихроҷи беш аз 300 муҳоҷири тоҷик дар Русия содир шудааст ва бояд пай дар пай ба ватан фиристода шаванд. моҳи гузашта дар ҷараёни сафари Владимир Путин ба Тоҷикистон душанбе ба Москав пешниҳод кард, ки ҳукми ихроҷ ва манъи вуруди шаҳрвандони Тоҷикистон ба қаламрави Русия, ки ҳуқуқвайронкунии маъмурии сабук доранд, бозбинӣ шуда мавриди авф қарор бигирад. ҳарчанд аксари ин муҳоҷирон ихроҷи худро ноодилона унвон мекунанд, вале шумораи ками онҳо дар ин робита ба ин масъала ба додгоҳ шикоят бурдаанд. ҳоло онҳо дар боздоштгоҳҳои махсуси минтақаҳои Русия нигаҳдорӣ мешаванд ва мунтазири интиқолашон ба Тоҷикистон ҳастанд. Аҳмадшоҳ Давлатов, як ҷавони 22 сола аз камтарин муҳоҷирони тоҷик аст, ки қарори ихроҷашро аз Русия ноодилона дониста ва барои бозбинии он ба додгоҳ шикоят бурдааст. вай дар боздоштгоҳе дар канори Москав ҳамроҳ бо 40 тан аз муҳоҷирони тоҷик ба сар мебарад. аҳмадшоҳро бо баҳонаи шабона ҳузур надоштанаш дар маҳалли расмии ҷои зист бояд ихроҷ кунанд. ӯ як моҳ боз дар боздоштгоҳ қарор дорад ва умед дорад, ки додгоҳ ҳукми ихроҷашро тағйир хоҳад дод. аҳмадшоҳ Давлатов гуфт, бояд парвандаи моро бубинанд. агар гӯянд, ки монед, мемонем ва кор мекунем. агар намонанд, баргашта ба ватан меравем. аз рӯи қонун бигирӣ мо бояд дар Русия бимонем, чунки барои дар ҷои қайди зист як шаб набудан набояд ихроҷ шавӣ. ҳафтаи ду бор аз Русия ба Тоҷикистон тариқи ҳавопаймо муҳоҷирони ихроҷшуда фиристода мешаванд. харҷи роҳ ва пули билети ҳавопаймо аз ҷониби худи муҳоҷирон пардохт мешавад. намояндагиҳои мақомоти Тоҷикистон дар Русия низ мегӯянд, воқеан шумораи ками муҳоҷирон талош мекунанд, ки аз тариқи қонунӣ монеи ихроҷ ё депорташон шаванд. иброҳим Аҳмадов, сухангӯи намояндагии хадамоти муҳоҷирати Тоҷикистон дар Русия, рӯзи 21 март ба Радиои Озодӣ гуфт, ба муҳоҷирони дар ҳоли ихроҷ ҳамеша дар тамос ҳастанд ва талош мекунанд, то ҳуқуқи онҳо поймол нашавад. аммо ба гуфтаи Аҳмадов, аксари муҳоҷирон хоҳиши бо роҳи қонунӣ ҳал шудани мушкилашонро надоранд. ӯ гуфт, баъзан шаҳрвандони мо номи аслии худашонро ҳангоми пурсиши мақомот намегӯянд, номашонро пинҳон мекунанд, ба хотири ихроҷ нашудан баъзеҳо ҳуҷҷатҳояшонро низ нишон намедиҳанд. фикр мекунанд, ки агар ҳуҷҷатҳояшонро нишон надоданд, дар он ихроҷашон сабт намешавад ва онҳо боз дубора баргашта метавонанд. лекин мақомот ба ҳар ҳол шахсияти онҳоро маълум мекунад ва онҳоро ихроҷ менамояд. мо кӯшиш мекунем, то ин ки андешаи шаҳрвандони худро дигар кунем. ҳомиёни ҳуқуқи муҳоҷирони тоҷик мегӯянд, раванди боздошт ва ихроҷи муҳоҷирон тавре роҳандозӣ шудааст, ки муҳоҷирон дигар имкони ба додгоҳ муроҷиат карданро пайдо намекунанд. каримҷон Ёруф, як фаъоли ҳуқуқи муҳоҷирони тоҷик, гуфт, аз 100 танҳо 1 ё 2 муҳоҷири дар ҳоли ихроҷ аз болои ҳукмашон шикоят мекунанд ва онҳо нафароне ҳастанд, ки дар боздоштгоҳҳои вижа, яъне боздоштгоҳҳои навтар қарор доранд. муҳоҷироне, ки дар боздошт қарор доранд, худашон мустақим наметавонанд шикоят кунанд. дар сурати вакил гирифтан бояд ба он ваколатнома диҳанд. дар ваколатнома муҳри боздоштгоҳ бояд бошад. мутаассифона аксари боздоштгоҳҳо муҳр надоранд. мушкилии асосӣ ҳамин аст. ҳолатҳое мешаванд, ки мо аз болои ҳукм шикоят мекунем, вале пулис онҳоро аллакай ба боздоштгоҳҳои махсус ихроҷ мекунад. дар таҷриба ҳастанд ҳолатҳое, ки ҳукми ихроҷ бекор мешаванд, вале хеле бо миқдори кам. ҳоло замони охир бештар бо сабаби доштани муҳри қалбакӣ дар ҳуҷҷатҳояшон ихроҷ мешаванд, ки аз худи мақомоти Русия онро муҳоҷирон дастрас карданд. аксари муҳоҷирони тоҷик, ки аллакай аз Русия ихроҷ шуданд, шикоят ба додгоҳро як кори беҳуда медонанд. Акмал Насриддинов, як муҳоҷири 32 солаи тоҷик, ки 3 моҳи пеш аз Русия ба Тоҷикистон ихроҷ шудааст, гуфт, шикоят ба додгоҳ танҳо сарфи беҳудаи пул ва вақт аст. ҳоло ӯ дар ватан дар паи ҷустуҷӯи кор аст. ӯ гуфт, ҳеҷ фоида нест, хоҳед нахоҳед, ки ихроҷ мекунанд. барои шикоят кардан ба додгоҳ бояд вакил бигирӣ, ки 30-40 ҳазор рубл лозим аст.
агар ҳақ бароӣ боз барои ҳуҷҷат кардан қариб 100,000 дигар лозим мешавад. инро муҳоҷирон як риск медонанд. то қарор баромадан ягон одам ёфта ҳал кунӣ мумкин, лекин чун қарор баромад дер мешавад. лутфулло расулов, як ҳуқуқшиноси тоҷик ки бо барномаи созмони ҷаҳонии муҳоҷират дар тоҷикистон кор мекунад, гуфт аксари муҳоҷирон замоне аз Русия ихроҷ мешаванд ки аз вурудашон ба хоки ин кишвар 1 ё 2 моҳ гузаштааст. вай сабаби ихроҷ шудани муҳоҷиронро дар чунин омилҳо мебинад. пештар давоми 3 моҳ ҳуҷҷати барои фаъолияти меҳнатӣ карданро дуруст мекарданд. соли 2015 қонунҳои Русия тағйир ёфтанд. дар давоми 30 рӯзи тақвимӣ бояд муҳоҷир ҳам аз қайди хадамоти муҳоҷират ва ҳам аз қайди духтур гузарад ва имтиҳонро супорад. бештари муҳоҷирон ба он хотир ихроҷ мешаванд ки дар моҳҳои аввали корашон патенти фаъолият надоранд, чун аз Тоҷикистон мераванд ва пул барои дуруст кардани ҳуҷҷат надоранд. ин аст ки маҷбур мешаванд барои дуруст кардани ҳуҷҷатҳояшон як чанд моҳи аввал бе доштани патент пул кор кунанд ва дар ҳамин шабу рӯз дар вақти кор кардан бе патент ба даст меафтанду ихроҷ мешаванд. тибқи иттилои расмии Вазорати меҳнат, муҳоҷират ва ҳифзи иҷтимоии аҳолӣ дар соли 2016 наздик ба 45,000 муҳоҷири меҳнатӣ аз Русия ба Тоҷикистон ихроҷ шудааст, ки нисбат ба соли гузашта 7,000 нафар бештар будааст. ҳоло бар асоси омори созмонҳои кор бо муҳоҷирон, бештар аз 3,000 муҳоҷири тоҷик дар боздоштгоҳҳои махсус қарор доранд ва қарори ихроҷи онҳо аниқ нашудааст. гирифтани шаҳрвандии Русия осон мешавад. парлумони Русия қасд дорад ба наздикии қонун дар бораи гирифтани шаҳрвандиро ислоҳ кунад ва ҳадаф аз он ба гуфтаи муаллифонаш осон кардани гирифтани шаҳрвандӣ барои шаҳрвандони кишварҳое мисли Тоҷикистон аст, ки дар солҳои шӯравӣ тобеи Русия буданд. طرح اصلاح شده قانون درباره شهروندی که برای بررسی در دومه دولتی روز 17 مارس گذشت گرفتن پاسپورت روسی برای آنها را آسان میکند که در کشورهای شوروی سابق به دنیا آمده‌اند و زبان روسی را خوب میدانند. طرح قانون را وکیلان مردمی ناتالیا پاکلونسکایا از حزب یدینایا روسیه و کنستانتین زاتولین معاون رئیس کمیته امور کشورهای مشترک المنافع به دومه دولتی پیشنهاد کردند. یکی از اصلاحات پیشنهادی این است که بعد قبول قانون نو از آنهایی که میخواهند شهروندی روسیه شوند سندی رسمی دست کشیدن از شهروندی کشور خودش طلب نمی شود. بر اساس قانون حاضر اگر خارجی بخواهد شهروندی روسیه را قبول کند باید دست کشیدن از شهروندی کشورش را به مقامات روسیه پیشنهاد نماید. از شهروندان تاجیکستان چنین سند طلب کرده نمی شود چونکه بین تاجیکستان و روسیه سازشنامه دو شهروندی به امضا رسیده است. اما با گفته ستار فرهادov ساکن 46 ساله ناحیه رودکی با اصلاح قانون هم کار مهاجرانی در آرزوی شهروندی روسیه آسان نمی شود. با گفته ستار که دانشگاه را با زبان روسی ختم کرده است امتحان زبان روسیه که از خواهشمندان شهروندی روسیه میگیرند بسیار پیچیده است و هر کس نمیتواند آن را سپارد. او میگوید من روسی را 100% میدانم، صحبت میکنم، اما امتحان برایم مشکل بود. آنها یک متن بزرگی پراکنده را میدهند که آن را جمله هایش را جابجا کرده متن را درست کنید. یا یک حکایه ناپوره است که باید دوامش را خودت بافته بنویسی. با قول ستار با سواد کمی زبان روسیه که مهاجران کاری تاجیک دارند سپردن امتحان برایشان آسان نمی شود. هزاران نفر از مهاجران کاری تاجیک که سالها در روسیه زندگی و کار کردند میل زیاد برای گرفتن شهروندی این کشور را دارند، اما با سبب ندانستن زبان یا اشتباه در سند از این حق محروم می شوند. کریمجان یاروف حامی حقوق مهاجران و رهبر سازمان غیر حکومتی اتموس در مسکو میگوید هیچ سبوکی را از قانون انتظار ندارد. او میگوید سند را طور اصلاح میکنند که یگان بهبودی نمی شود چونکه آن از چند کمیسیه میگذرد و شاید یک چند بندش اختصار شود. دفعه گذشته هم گفتند که زبانی معاشرت کافی است ولی دیگر چیز زم کردند.
вале онҳо ба осонӣ ҳаққи шаҳрвандии Русияро мегиранд, ки соҳиби ихтисос ҳастанд ва розиянд бар асоси барномаи переселенӣ ба ҳар минтақае ки онҳоро мефиристанд бираванд. барои ҳамин танҳо дар соли 2016 бештар аз 14 000 нафар аз шаҳрвандони Тоҷикистон барои шомил шудан ба барномаи переселенӣ ба сафорати Русия дар Душанбе муроҷиат карданд. аз ин миён тақрибан 2000 нафар қабул шуданд ва қасд доштанд ба Русия муҳоҷират кунанд. Тоҷикистон ягона кишварест ки бо Русия созишномаи душаҳрвандиро дорад ва ҳар касе ки шаҳрвандӣ дутарафаро дорад метавонад дар кишвари дилхоҳ кору зиндагӣ кунад. аммо аксари тоҷикистониҳое ки тобеияти Русияро ба даст меоранд дар ҳамин кишвар кору зиндагӣ ихтиёр мекунанд. паёмади ин рафтанҳо ва ё фирори мағзҳоро Тоҷикистон ба хубӣ эҳсос мекунад. дар кишвар ҳудуди 3000 табиби соҳиби ихтисос намерасад ва айни замон ҳазорон табиби тоҷикистонӣ дар ноҳияҳову шаҳрҳои Русия кор мекунанд ва бисёрашон шаҳрвандии ин кишварро доранд. бино ба оморҳо ба ғайр аз тақрибан 1 миллион русзабоне ки баъди пошхӯрдани шӯравӣ аз Тоҷикистон ба Русия кӯчиданд, дар 20 соли ахир аз 200 000 то 300 000 нафар аз шаҳрвандони Тоҷикистон соҳиби шаҳрвандии Русия шуданд.